ламин ямал бозингари 16 солае ки ҷаҳони футболиро такон дода истодааст. Инаш ба ҳама маълум, вале оиди ҳаёти ӯ чӣ маълумот доред? хонаву мошин ва маоши мегирифтааш чӣ қадар бошад? имрӯз ҳама ин маълумотҳоро дар навор ба шумо пешкаш хоҳем кард. обуна шавед ва ҳатман ки наворро то охир тамошо кунед. дӯстон, ёдовар мешавем ки навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. ҳама гуна рақобатҳои футболиро маҳз бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибу диданӣ гардонед. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barca. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. ҳаёти ламин ямал ба таври драматикӣ иваз шуд. акнун ӯ бозингари асосии дастаи барселона аст, яке аз дастаҳои маъруф ва таърихии аврупо. ин дастовард барояш дар синни 16-солагӣ ба даст омадааст ки боварӣ дорем касе ин гуна пешравиро аз ӯ интизор ҳам набуд. охир дирӯз акак ӯ дар дастаи ҷавонони барса бозӣ мекарду машғули дарсомӯзӣ буд ва бозингари дастаи асосӣ шудан орзуяш ба ҳисоб мерафт. бо суръат рушд кардани ҳунари ламин ҳатто сармураббии дастаи каталониро ҳайратзада карда буд. пеш аз оғози мавсим ҳам ҳамагон дарк карда буданд ки ламин вақти бозӣ мегираду канори левандовски ва дигар ситораҳо ҳунарнамоӣ хоҳад карду таҷрибаи сатҳи баланд касб менамояд. хави ӯро мехост фишор надиҳад ва бо дақиқаҳои камтар ба майдон барорад, аммо рафтани ногаҳонии Дембеле ба дастаи PSG мавқеъ барои ямал дар бозиҳои пеш аз мавсимӣ дод ва ӯ нишон дод ки барои ҳайати асосӣ шомил шудан омода аст. бозиҳои давоми мавсим ҳам ин гуфтаҳоро тасдиқ мекунад. натиҷаҳояш барои бозингари 16-сола хело баланданд. барселона хуб медонад ки чӣ нави алмосро дар даст дорад ва барои ҳамин умед ба ламин дар оянда калон аст. ба синни 16-солагӣ расидан рӯзи 13 июл ламин аввалин шартномаи профессионалии худро ба имзо расонид. дар оянда футболбози беназир шудани ӯро на танҳо дар барселона дарк карданд. реал мадрид ва манчестер сити мехостанд ки ин ситораи тозадурахши каталониро рабоянд. пеп гвардиола ба ямал ва падараш даъват оварда шароити беҳтар пешниҳод намуда буд. ҳолат бо реал мадрид бошад каме дигаргун аст. падари ламин мунир нарзави мухлиси фаъоли реал буд ва ин факторро намояндагони дастаи шоҳона истифода бурдан мехостанд. аммо новбаста аз синни хурди худ ламин чӣ хостанашро хуб фаҳмонид, яъне ки дар барселона мондану бо ин даста муваффақ шудан. падари ӯ дигар варианте ба ҷуз дастгирӣ аз барсаро надошт. шӯхиҳо ба ҳақиқат табдил ёфтанду барселона 2 октябр бо ламин шартномаи 3 сола ба имзо расонид. шумораи зиёди аъзоёни оилаи ямал ба ин маросим даъват шуда буданд. ба ин акс нигаред, як шаҳр одам амихел не, он ҷо 21 нафар дар акси ламину лапорта ҷой гирифта буданд, яъне ӯ қаҳрамони оилааш ба ҳисоб меравад. бозингари 16-солае ки чанд вақт пеш ба дарсхонӣ машғул буд. барселона қимати ин алмосашро 1 миллиард евро арзиш додааст. бастани шартнома бо ӯ аҳамияти калон дошт, чун даста ӯро яке аз бузургтарин кашфиётҳои ламасия баъди месси меҳисобад. агар корҳои ин гуна бозингарро жорже мендеш пеш барад, пас вазъият хуб пеш меравад. тибқи маълумотҳо ламин аз 60 то ба 80 000 евро дар як ҳафта маош мегирад. ин яъне 240 то 320 000 евро дар як моҳ ва ё 2,8 то ба 3,8 миллион евро дар як мавсим. хулоса шартномаи беҳтарин, бахусус барои ҷавони 16-солае ки нав аз мактаб омадааст. бо ин маблағ аксарият ба харидани хонаи бузурге дар испания ва ё мошинҳои зебо мераванд, аммо ламин бисёр ҷавони заминӣ ва хоксор аст. ҷавоне ки шартномаи наваш маблағҳои калон меоранд, ба ҷои харидани хонаҳои бузург дар қароргоҳи ламасия боқӣ мемонад. ба ақидаи ӯ боқӣ мондан дар мавқеи пешинааш ва диққат ба тамринҳо додан умид барои рушди ҳунараш мешавад. ӯ худро бо дӯстонаш роҳат ҳис мекунад ва дар бозиҳои дастаҳои хурдсоли барселона иштирок мекунад. ҳамин аз кулес. агар навор ба шумо писанд омада бошад, лайк гузоштанро фаромӯш насозед ва ҳатман наворҳои ҷолибро мунтазир бошед. хайр дӯстон.